Allah Allah. Навбати Nissan Gefira солиш чанд ака? Солиш 98 объёмаш? Объёмаш 2. Нарх чанд сум ака? 18000 сомон. Боз савдо мешавад, мумкин то 15 тара биташ. Автомата ина, салон шам хушрӯй. Бензини холи, газ надорад. Ина қафош. Камтар дуртар мегирем. Ин нарх 18 та гуфтем, рақамҳо чанда? 2 та 552 512. Дар ноҳияи Фархор метавонем ки занг бизанем. Мошини як таи дига хачбек бисёр талабгорш бисёр, рангаш сирхая, вишновский. Объёмаш 1.6 простой, 96 солай. Газ, бензин ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. Ай қафо. Ино дарунша мебинем. Ай ба нархш меарзад. Чандش гуфти ака? 23000 сомон. Намарамад. Рақамҳо чанд ака? 988 26 336. Занг бизанед. Не таига Opel Hatchback. Иш арзон барои шумо мошини арзон ёфтем ина. Opel Hatchback. Солаш чанд ака? 93 солай. Рангаш кабутай, газ, бензин. Моторш модулай. 15000 сомонӣ бо муомила дорад. Ин ҳам ҳамун рақамҳо дая? Ҳамун рақамҳое ки ҳозир хачбек сирха гирифт, ҳамун рақамҳо дая. Ин газ бензин ая? Газ бензин. Занг бизанед, мошини айдис натен. Вектра солиш чанд ака? 95 солай. Объёмаш чанда? 1.6 простой ай. Чанд сумаш мегӯ ака? 14000 сомон ай бо муомила дорай. Мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорай. Ина бибинед. Мошинои арзонтон ёфтагим. Фақат камтар хай ремонтталаб ай, хай ака меҳнат мекунед, камтар. Ина дарунаш. Як нагӯем ки мошини арзон ёфтаи, шлақай, хеле гап нест, ҳам бачаи зурасш мегирад. Рақамҳо чанда ака? 909 чанд? 19 17 16 909. Занг бизанед. Ина мошини фурӯши Nexi бародаро. Солаш чанда ака? 94 солай. Объёмаш чанда? 1.6 инжектора ё ки простой? Простой ай. Бензин газа ё ки? Ҳар душа дорад. Газ, бензин я сола уҷа. Мошина ай куҷо ака? Данғара. Данғара. На дарун шабинем. Ина салонаш. Ира чанд мегӯй бад ака? 14 бо савдо мешавад. 14000 сомон бо савдо мешавад. Рақамҳо чанд ака? Я рақаме ки кор кунам. 904 904 43 38 36. Занг бизанед ина бародаро. Nexi нормальная. Ина Opel Vita меган ира ба қавли хаданок. Чанд сум гуфти ира ака? 20000 сомон бо савдо меша. Объёмш чанда? 1.16. На солш чанда? 1.4 объёмш 1.4, солш 98. 96. Ина марамат кунен, мошинчаи хуб метова. Ҳам бачани сумтона ки мо навор мекунем. Ҳамия ин рақамои телефон. Ина рақамои телефон занг бизанем. Ой дронша мегирем бо. Ин або ҳаст одамое ки танген суроғ мекунанд. Танген. Соли чанд ака? 2008. Чанд сумуш мегӯй ака? 18000 сомон. Ина дарун шав бинен. Рақами телефон чанд ака? 918 24 34 12. Ина занг бизанед. Бо муомила дорад. Мошин дар куҷой ака? Мошин дар клубай. Як сола документ дорад? Як сола документа ина. Баллон мотор ҳамаш навай. Занг бизанем. Ина ай дур бо мебинем. Марамат кунем. Майла ака. Ай сабаби бисёр ҳамин Опелора талаб карданд ки мақсад ҳамин Опелора бигирен. Навор ҳамин полни Опел Хатчбек. Opel Hatchback солиш 1995, объёмш 1.6 простой, газ, бензин, як сола ҳуҷҷат. Нарх чанд сум ака? 35000 сомон бо савдо мешавад. Рақамҳо чанда? 003 77 42 78 77. Занг бизанен, мошин дар Фархор аюз ман салонша мегирам ина бо. Ина салони мошин. Ина занг бизанем бародаро, панотон ба худо. Ина дига тайга Opel Hatchback соли чанда? 93 сола, объёмш 1.6 простой. Қурбоншаҳи дар инҷа ина худо. Ина нарша чанд гуфтӣ? 16000 сомон. То 15000 метан. Ина состояниеша бубинед. Ина ҳамин рақамота? Ина рақамҳои телефонаш. Занг бизанен, муомилаи ништияктон мекунад. Ина мошинои арзонтон меёфтем. Марамат кунед, вардорем мошина дига. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.